дар маъракаи имтиҳонсупории довталабони шуъбаи тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифои ҳарбии донишгоҳи давлатии шаҳри Хорух ба номи Моёншо Назаршоев зиёда аз 150 нафар довталаб аз минтақаҳои гуногуни вилоят ширкат варзиданд. Яке аз шартҳои имтиҳонот давидан ба масофаи муайян ташкил дод ва ҳар як довталаб баҳри аввалин шуда дар ин озмоиш кӯшиш ба харҷ медод. ورزشگرای سلامتی از ما میخواهیم که همین ورزش کرده پرچم دولت رو در عرصه جهانی بالا برداریم. ما میخواهیم که به این ورزش مشغول شده در همین آینده و مسابقه های گوناگون مشغول شوم. ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо паҳлавонону варзишгарони номии худ дар арсаи ҷумҳурӣ ва берун аз он маъмулу машҳур буда, маҳз ҷавонон ва насли ояндасоз кӯшиш доранд парчами кишварро ба мисли падарону бобоён дар ҷаҳон муаррифӣ созанд. من میخواهم در مسابقه های گوناگون اشتراک نمایم و با جایهای نمایان را سزاوار شوم و من در دل دارم که تربیت جسمانی را با خوب و حالا خط نمایم و دیپلم گیرم و میخواهم که ورزشگری خوب شوم و پرچم بردار دولت شوم. قید кардан ба маврид аст ки ҳамасола теъдоди зиёди довталабон баҳри дохил шудан ба донишгоҳи давлатии Хорух ба номи Моёншо Назаршоев шуъбаи тарбияи ҷисмонӣ ба маъракаи имтиҳонсупорӣ ҳозир мешаванд ва дараҷаи омодагии хешро нишон медиҳанд. Аз рӯи иттилои имтиҳонгирандагон аз 160 довталаб ба донишгоҳ танҳо 60 нафар беҳтаринҳо қабул хоҳанд шуд.